Қишлоқаки ман бӯи чапотӣ дора. Э, Сунаҷон, рост мегӣ. Ватан расидем, на самом деле. Бо ватан ватаная. Э, ватан ҷонша гардам. Боду ҳавои ватан худо бигира ғарибира. Э, дар буд бумрум ватан. Э, ҷон тагардам ватан. Сунаҷон, биё мегӯм ки як дуо кунем ки ҳамин ғарибое ки дар муҳоҷират кор мекунанд, худоҷон бои ба давлат шаванд, биёянд ватан дига. Кисои пирри пилам биёянд, худо бигира ғарибира. О, дига ғарибӣ дарованд. Ҳами Саъдиҷон, гӯш кун марам. Ин ҳамиҷа хонаи холаи май. Иҷа? Ҳо, ман ҳамела гуфтум ки биё. Ҳама пешакӣ зангаш задам, ман гуфтум ки ман оле миём. Хоната ягон ташкилӣ кун, ман мехӯрам ба мерам. Биё медорем ягон ташкилӣ мехӯрем ба мерем. Э, не, Сунаҷон, ака. Гӯшбариён кадай Саъдиҷон, гӯшбариён охи. Сунаҷон, борум аз бина охи. Ман ту баъзор будурум, ман мерам худам. Э, не охи, э, ман гӯшбариён фармудагим охи. Мехӯрем ба мерем охи. Гӯшбариён? Охи. Ассалому алайкум. Э, сози Манижаҷон, саломатиёт хуб, ҳама нағз, тинҷӣ. Ҳама нағз? Омаден? О, о, о. Биё сумкатона ёрдам. Э, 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 бес, стресс, омону шав, ин сумки ман, он ҳаст сумки шумо. Ман Манижаҷон, сумкаи мара бар, ҳозир ман меом хола, ман бигӯ ки ман омадам. Ай, Москва ҳамин оварди ака? Ҳо, ҳо. Бара ҳол як духича барои туро овардагӣ. Майли, раҳмат, майли. Майли. Ин яке духтари шӯх буда, я? Дар медом сумкиро меқапа. Э, духтари шӯх. Охи ҳамин заншавандаед гуфтум ку таърифш кардам духтари холам. Ин ҳами ай охи. Баъд ягон қанфитай панфитай надоди шӯхия дилаш гарм мешид. Қанфит ба амрӯзи туй мехӯра. Ту медони барои чӣ ман намондум сумкиро бихапа? Барои чӣ? Охи сумка вазбинай. Вай арӯзшавандаи май дилам нашуд ки нашед ки ҳамун чизи вазбини бардора зуруш меояд. Э, рута сафед кунам дидуля. Аям Москваи бодагӣ ку хасисӣ. Гӯш ки Сунат, ҳамон айма аэропорти Москва самолёт шиштем то ҳамин Душанберо чанд соат омадем? Соати 11 шида бошем, 12, 4 соат омадем. 4 соат, а? Эҳе, мефаҳмидем ки 4 соат меем, авру пиёда меомдем, вай хуб буд. Эбе, эбака. Э, гузашт рафт. Ҳеч я чӣ буд, я миксера ку мошино дулалака. Ҳавай буд, гузашт рафтак. Гуфтам хонаро мекардам, охи мондагишам ам битона мерехтак зур мешидак. Пилша? Э, пилша фикр нака, ҳозир як кас қарздор хонаи ҳавай қати гузаштаст, ҳозир мерам, он пила мегирам. Ши тамом, майли. Майли ака, хай бо телефон мекунам, а? Хай, майли. О, ҳамиҷо. Э, дард. Э, фақат сағирар. Даранам. Ассалому алайкум. Мазан созе тинҷе саломатон аза. Раҳмат, раҳмат, шукри худо. Шумо хубе тинҷе, хона тинҷе, ҷиҳано соза. Аммо кира файрод кине Исфандиёрам? Исфандиёр? Исфандиёр нест хона додарҷон. Е, о нав Исфандиёра шутона. Авай файрод кине. Фаҳмидум, охи нест, саҳар қати буромадагиан нест хонада. Чӣ хел нест? Иним хи нестам, бешухи нестам. Исфандиёр, ҳа? О, не, ман нав ай треза дидам, ами гузаштам, дидам шаки Исфандиёр буд, бо ман гуфтам и тамиём, ишора кардам ихе. Авай файрод мекунем. Э, бародар, нест мегум хонада мардак нест, несте. Э, то, то, рӯи рост дурӯғ мегӯӣ. О, дидам мегум янга. Ман Исфандиёро дидам, ай треза дидам, ами хе истодагӣ буд, мара нигоҳ кард, вай дур омад, ман давидам, омадам. Дидеша? Ҳо. Ваям шуморо дид. Гунҷишкаки ҷуҷӯаки рӯи сангум, ҳар лаҳза ба сояи ғама дар ҷангум. Мардакҷон, селфи. Ту фақат ами чи ами ман саҳнаҳои туро тамошо мекунам, саҳнаҳото тамошо мекунам, мегӯянд ки муҳайё чӯ телефона чапана мехапа, ина хеле када сурат мегира гав мезана. Э, мардакҷон, ами рост бихапи намеша, ина рост бихапу, чи диги хеле мехапи? Ростам бихапу мешава, не ки Дилшодҷон, яхе мардум агиҷо медонад ки и телефон нест, и микрофонай. И микрофон. О, иҷа барои овоз, голос. Амир яхе одамо мефаҳманд, яхе намефаҳманд. Ҳамона ба айтели ту ба ма комментариро ҷавоб дода бесам ё коргардон. Не, ман худмам хондум комментариёро, хондум ки микрофонтон асоз, э, телефонтон. Тараф бестам ма. Бо чӣ ба? Охи ини гӯша наоли чени кадом ҳамин вақте ӯ суруд хонди ко. Гунҷишкак чим чихел чим бовар ки хиёл кардам ячам хе зада давли. Фақат ҳамин маро танқид мекунед шумо, мардак ҷон. Як бор намеге. Гапи комментария гуфтестам. Комментариёро худмам хондум. Нависиян ки аввал телефон қапира ёд бигире. Охи ай ҳама хоҳиш мекунем ки буфаҳмо мардум ки ҳами телефономо дар дастмон барои чӣ мегирем? Барои чӣ ки и роли микрофона мебозад. Микрофона мебозад. Хай баъз 1 1 1 2 2. Ши ши ши. Овозу ши тамом овозу пастай зана. Э мардакҷон, настроениёмам хубай, настроениём хубай. Барои тамошо довардам. И боғ да ма гап надорум. И боғ неки хушрӯ кардиян, на самом деле ободӣ. Мегум ки мардакҷон барои ҳамаш майлию ҳам хурсандам ки бугу барои чӣ? Барои чӣ? Хай шукронаи худо дар муддати 1.5 сол мардакҷон хита гирифтӣ, соҳиби мошин, мошинаи фасон, соҳиби хонаву дар, ремонтош кати мардакҷон ҳазор бор шукр шукрона. Хай диди охи вақте ҳам корхонаро дар омадӣ дарав котиба бо кофе. Бо ҳам котиба қати кам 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 кам. Не не не, ма охи мардак. О, эҳтиёт таку дилшод. Вай ҳамун сурати хита калон када дар дарини кабинет мондагим ку котиба медрои аввал тира мебина. Ана хе бояд баъд бояд буфаҳмам. Зана гамия, зана гӯш кадам. Аки хай фаҳмидам ки насрин созай. Як қариб 800 сима қариб хурди охи. Ис ресторан бар ис вай бар бозор бар ҳамаро хурди қариб. Ака гӯш ка. Вақте насрин созай, ҳози занакҷон. Ина дидиам дар ду ҷо кор кардесем, дар се ҷо кор кардесем. Хай маошум созай. Шукр шукр. Маошум созай. Ана ма қудрате дорум ки занакҷон. Я зани дигара бо бухронем бупӯшонем. Ҳамин хел қудрат дорум занак. Хай камира гуфтам чӣ маслиҳат мети занак? Я зани дигара метавонӣ ки хӯронӣ пӯшонӣ аюдаш бирӯӣ? Хай чида не занак охи гуфтум ку хай шукр шароит созай ҳозираш да хай бод фаҳмода. Мардак ҷони худум да гап надорум охи. Ҳамин рӯз то рӯз одам меган сумдор мешава ку дилиш кушод чидан мегира. Дил кушод, да дил кушод мардак ҷон. Чӣ кор мекунӣ занак тинҷай? Худут гуфтӣ ку я зани дигара аюдаш мебурам. Нигоҳ бин мекунам. Очам да занг мезанам биёй қати мо зиндагӣ куна. Эй, эй, ҳамин шумо як ту як бачаи калон синф чанд шидӣ? Да. Синфи 10, ҳа? О. Охай ту як бачаи калон ақл дорӣ. Ҳамин айдар ки дур омадӣ, ба фикрам ки ҳамин муаллимотон мефаҳмонад ки айдар ки дур омадед, ҳамин падаротон қати салом салом шуд падаротона. Айдар медонӣ ранги ҳамин барзаговорӣ. Дар куҷо ёд гирифтаи ту ура? Салом додум ку? Салом чӣ хеле салом додӣ? Баъде дилам салом додум. Салом додум. Ту синфи чанд шидӣ? Ман? 7. Синфи 7. Синфи 7 аби. Кадом шуш метан фақат бозиш қатиан бачаҳо айдар берун. Як камтар ақл тамиз кор буфармон духтар. Обра қатиан духтаро бозӣ када, қатиан чанд духтаре ҳаст қатиан духтаро бишӣ. Охи ман наметавонам духтаро бозӣ кунам. Духтаро мезананд, мӯи сар мекашанд. Бачаҳо яшатар мезананд тамом. Барои ки ақл тамиза дар сар дигӣ ҳеҷ катра намезананд. Бара биши хуш рака қатиан духтарако гап зан. Ана гапҳои ман дар гӯштон медора, ай гӯштон мебура, мерава. Ай неми сан садо ҳаст, ай ҳарди ту не. Е, манижа, и хел дил кудоми тахтах дорӯй ку? Э, биши. Ман худо мерам ӯй мекунам.